чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат, ноҳияи Ашти вилояти Суғ низ дар замони соҳибистиқлолӣ пешрафта гардида, симои муосиру диққатҷалбкунанда касб кардааст. соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии ноҳия дар заминаи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушд намуда, сатҳи некуаҳволии сокинони ин гӯшаи диёри биҳиштосо ба маротиб боло бардошта шуд. корҳои созандагӣ ба ифтихори ҷашни умумимиллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дошта, корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ бо саҳми соҳибкорон бунёд гардида истодааст, ки дар таъмини сокинони бекор бо кори доимӣ замина мегузорад. ҳамзамон ба хотири рушди маҳал ва фароҳам овардани шароити хуб барои сокинон тадбирҳои амалӣ андешида шудааст. шоистаи қайд аст ки соҳибкорони банангу номус, ватандӯсту ватанпараст, ҳидоятҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро дастгирӣ намуда, дар амалисозии ҳадафи чоруми кишвар, саноатикунонӣ бо суръат, корхонаи ресандагӣ ва фабрикаи ҷӯроббофиро бунёд намуданд, ки ин орзуву омоли чандинсолаи занони хонашин мебошад. ман аз номи кулли бонувони ноҳияи Ашт арзи сипос ва миннатдории беандозаи худро ба пешвои бахтовари миллат расонида ваъда медиҳам, ки мин баъд низ чун тарғибгари ростини сиёсати ҷаноби олӣ дар ободии ватани азизамон саҳми беандозаи худро мегузорем. дар баробари дигар сокинони мамлакат, сокинони ноҳияи Ашт низ бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи меҳан ва дастоварду хуҷастагиҳои соҳибистиқлолии мамлакат ба созандагӣ, ободу зебо намудани маҳал ва бо дастовардҳои назаррас истиқбол гирифтани ҷашнҳои давлатӣ камари ҳиммат бастанд. дар доираи чунин иқдомҳои созанда ба ифтихори ҷашни истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Ифтихор дар деҳаи Қурқудуқ 6 километр ва дар деҳаи Янги Қишлоқ 5 километр роҳҳои маҳаллӣ бо ҷалби маблағи соҳибкорон ва сокинон дар ҳаҷми 5 миллион сомонӣ мунфарш карда шуд ва дигар корҳои ободонӣ дар ин мавзеъ вусъат дорад. паҳноии роҳ 5 метр буда, он бо сифати баланд ва иҷрои талаботи зарурии соҳаи роҳсозӣ ба анҷом расонида мешавад. асфалт ва техникаи роҳсозӣ аз ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фурсати шаҳри Хуҷанд ворид гардида, сифати корҳои анҷомёбанда таҳти назорати доимии мутахассисон қарор дорад. сокинони ҷамоати деҳоти Ифтихори ноҳияи Ашт бо мақсади анҷом додани корҳои созандагиву ободонӣ ба таври ҳашари дастҷамъӣ барои 237 хоҷагӣ аз масофаи 6 километр хати оби нӯшокӣ кашида, онро бо усули муосир бо маблағи 600 000 сомонӣ анҷом медиҳанд. мардуми сарбаланди ҷамоати деҳоти Ифтихор, хусусан деҳаи Қирқудуқ ва Янги Қишлоқ иқдоми ободкорию созандагӣ дастгирӣ намуда, бахшида ба 33-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масофаи амаки дар 11 километри кӯчаҳои дохили деҳаро ба пуррагӣ асфалтпӯш намуда ва номои зохирии деҳаҳоро ободу зебо менамоем. мо дар оянда ҳамин гуна иқдомҳои некро идома медиҳем ва деҳа ва ҷамоат ва ноҳияи худро ободу зебо мегардонем. ҳамзамон дар деҳаи Хуҷамбердиевӣ ҷамоати деҳоти ошобаи ноҳияи Ашт бо ташаббуси соҳибкор Нуралӣ Тухтабоев маркази дилхушии кӯдакона ба истифода дода шудааст, ки дорои муосиртарин шароиту имконият барои бозии кӯдакону наврасон мебошад. дар ин марказ барои зиёда аз 10 нафар сокинони маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ
фароҳам оварда шудааст ва онҳо бо маоши хуб таъмин мебошанд. кӯдакону наврасон дар ин маркази дилхушӣ аз шароиту имкониятҳои мавҷуда метавонанд истифода намоянд. 20 намуд бозӣ дар дохили марказ барои кӯдакону наврасон пешбинӣ шудааст. дар як вақт аз 80 то 100 нафар кӯдак метавонанд дар маркази дилхушӣ ба бозӣ ва истироҳату фароғат машғул гарданд. дар деҳоти Ошобе маркази дилхушӣ кӯдакона бо маблағи 4 миллион сомонӣ бунёд намудам. дар ин марказ барои кӯдакон тамоми шароит муҳайё карда шудааст. кӯдакон метавонанд омада бозӣ намоянд, дилхушӣ намоянд. мо тасмим гирифтем ки дар оянда низ чунин марказҳоро бунёд намоем. мо соҳибкорон фаъолияти худро дар сатҳи баланд ба роҳ монда барои мардум ҷойи корӣ фароҳам овардем. ман миннатдории худамро ба пешвои муаззими миллат мерасонам. дар оянда нақша дорам ки дар маркази ноҳия чунин маркази дилхушӣ ҳаҷман калон сохта ба истифода диҳам, то кӯдакону наврасон ба фароғату истироҳат фаро гирифта шаванд. давоми солҳои охир дар ноҳияи Ашт 10 муассисаи нави таълимӣ бо шароити муосир сохта ба истифода дода шудааст ки ба боло рафтани сифати таълим, сатҳи донишомӯзӣ ва савияи дониши хонандагон замина гузошт. муассисаҳои нави таълимӣ бо шароити хуби таълиму тарбия аз ҷумла синфхонаҳои фаннӣ бо дастгоҳу лавозимоти дарсӣ, тахтаҳои электронӣ ва дигар имкониятҳои фановарӣ ба истифода дода шудааст. танҳо давоми соли 2024 22 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимии ноҳия ба истифода дода шуда, то охири соли таҳсили 2024-2025 бунёди боз 70 синфхонаи иловагӣ ба нақша гирифта шудааст. имсол дар даври олимпиадаи фаннӣ 2 нафар хонандагони фаъоли ноҳия дар даври ҷумҳуриявӣ соҳиби медали тилло гаштанд. инчунин хонандагони фаъоли ноҳия дар олимпиадаи байналмилалии фосилавӣ соҳиби медал гаштанд. аз тарафи шахсони саховатманд сохта ба истифода дода шудани синфхонаҳои иловагӣ яке аз самтҳои асосии пешравии соҳа ба ҳисоб меравад. бояд тазаккур дод ки дар соли таҳсили нав 10 кабинетҳои фаннӣ ба пуррагӣ бо дастгоҳу лавозимотҳои хониш таъмин карда шуданд. инчунин бояд қайд намоям ки баҳри дар амал татбиқ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълими кӯдак низ корҳои назаррас ба анҷом расонида шуда истодаанд. натиҷаи ҳамин тадбирандешиҳост ки иштироки хонандагони ноҳия дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ зиёд гардида, онҳо бо донишу маҳорати худ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. ҳамчунин довталабони озмун барои дарёфти стипендияи президентӣ сол аз сол бештар гардида, хонандагони лаёқатманд аз ин дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳравар мешаванд. мо хушбахттарин ҷавонону наврасони даврони соҳибистиқлол ҳастем. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо ҷавонону наврасон ҳамаи шароитҳои хубро муҳайё намуданд. мо ҷавонон бояд ба ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат бояд забономӯзӣ кунем, ҳунаромӯзӣ кунем. дар соли таҳсили хониши 2023-2024 ба гирифтани стипендияи президентӣ шарафманд гаштам. таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат ба роҳ мондани якчанд қатор озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва стипендияи президентӣ барои боз ҳам баланд гаштани савияи дониши мо таъсири мусбат расонд ва мо ҷавонон ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат кӯшиш менамоем ки созанда бошем ва дар даврони соҳибистиқлол Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоем. иштироки сокинони ноҳияи Ашт дар озмунҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фуруғи маърифат назаррас буда, асосан хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия дар давраҳои вилоятӣ ва ҷумҳуриявии озмунҳо сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. محترم جناب عالی
نگاه خود را به ساحه معارف دوختند و امروزها برای ما بیش از بیشتر امکانیت ها فراهم آوردند که ما در تربیه نسل نورس سهم خود را گذاشته باشیم. امروزها در ساحه مثلا زبان آموزی چنین امکانیت ها در ما نبود. امروزها ما از همون مؤسسه تا مکتبی ما علاقه زباندو می شویم، باز هم به صنف های ابتدایی مکتب را آغاز می نماییم، باز هم به سمت زبان آموزی بیشتر جلب می نماییم به سمت زبان آموزی و البته علاقه آنها بعد ختم مکتب می توانند با دلخواه زبان های آموخته خود حرف زده باشند. در ما چنین امکانیت ها نبود. صنفخانه ها با شرایط های زمانوی مهیا هستند، ما می توانیم به یگان مانعگی درس گذاشته باشیم. در ناحیه اشت به رشد ساحه تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی نیز توجه مخصوص روانه گردیده، انفراساختاری ساحه مرحله به مرحله به طلبات زمان جوابگو کرده می شود. امروزها به ساکنان در بیمارخانه مرکزی ناحیه 5 بیمارخانه رقمی ناحیوی، مرکزی سلامتی و شماره زیادی بنگاه‌های طبی خدمترسانی با صفت طبی رسانیده می شود. در ناحیه ما نیز برای رواج و رونق دادن ساحه تندرستی بسیار دستگیری و کارهای نیک به انجام رسانیده ایستادند. از جمله در دهه‌های دوردست‌ترین ناحیه اشت برای بلند برداشتن سطح و صفت خدمترسانی طبی و مردم ساخته به استفاده دادن مرکزهای سلامتی، بنگاه‌های سلامتی به انجام رسانیده شد. غیر از این در دوران استقلالیت با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان با دستگیری پیشوای معظم ملت در ناحیه بینوی نو زمانی نوی با تمام تجهیزاتش برای 22 کات شعبه تولد ساخته به استفاده داده شد. غیر از این در بیمارخانه مرکزی ناحیه برای بلند برداشتن صفت خدمترسانی با تجهیزات‌های نو و حاضر زمان با پررگی بیمارخانه تامین کرده شد. غیر از این متخصصان ناحیه را برای بلند برداشتن سویه دانشجویان به دولت‌های خارجه سفربر کردند تا اینکه به مردم خدمت بلند طبی رسانند. ما جواباً به این نیکی و غمخوری‌های پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان کارمندان ساحه تندرستی کوشش میکنیم که سطح و صفت خدمترسانی طبی را به مردم بلند برداشته وارثان ارزنده سینو بودن خود را ثابت گردانیم. در بیمارخانه مرکزی ناحیه که در زمان صاحب استقلالی به استفاده داده شده است، شرایط معاصر تشخیص و طبابت فراهم بوده، مشکل ساکنان برای تشخیص و طبابت به مرکز ولایت سفربر گردیدن پورا از بین رفته است. طبیبان با دستگاه‌های معاصر ساحوی کار را به راه مانده از شرایط مهیا شده به طور ضروری استفاده می‌برند، زیرا طبابت بیماران توسط تجهیزات زمانوی ساحه قله و ثمره بخش است. نظر به سال‌های اگر گوییم که 20 سال پیش اون جراحی که تماما در ناحیه کرده نمیشد، حالا در اینجا همه اون جراحی کرده میشد. این با کمک اساسگذار صلح وحدت ملی که سال 14 همین بیمارخانه نو به ما گشوده داده بودند. بعد از اون همین قدر اسباب و اسکنه‌های آورده دادند که ما همه تجهیزات‌های استفاده برده به بیماران یاروی اولی تا آخران درجه رسانیده میتوانیم. در وقت‌های آخر حاضر باشد ما جراحی معنی سر هم آماس‌های معنی سر هم در همین حجره گذرانده ایستادیم. همین میکروسکوپ 2 ماه پیش به ما آورده دادند به واسطه همین بیماری هم چشم و هم معنی سر گذرانده میشود. همین ما وادار میکند که ما برای مردم خود خدمت کرده یاری خود را همه وقت رسانیم که از ما مردم دائما راضی باشند. ساحه کشاورزی نیز در ناحیه اشت سال از سال رشد نموده، توجه به آن بیشتر گردیده ایستاده است. در مرکز ناحیه اشت جماعت شهرک شیدان، باغ فرهنگی فراغتی به نام محمود جان واحدوف، گلگشت و استراحتگاه‌های زمانوی به استفاده داده شده است که بیشک ثمره صاحب استقلالی وطن است. ساکنان با فرهمندی از فضای امن و آسایش میهن
зиндагии босаодат дошта хушнуду масрур аз пешрафту ободкориҳо мебошанд. мо занону бонувон чун чароғи хонадон, чун нерӯи созанда, офарандаву пешбаранда, ҷонибдори сиёсати хирадмандона, инсондӯстона, оқилонаву одилонаи пешвои бахтовари миллат ҳастем. Занону бонувони ноҳияи Ашт ҳамчун фарзанди ин сарзамин, ҳамчун ободгари ин марзубуми аҷдодӣ ба раванди созандагӣ, ободкорӣ ворид гардиданд. маҳз дар шароити соҳибистиқлолӣ онҳо тавонистанд собит созанд, ки баробари рисолати модариву рисолати ҳамсарӣ, рисолати ободкорӣ, эҳсонкориро низ сарбаландона иҷро намоянд. маврид ба зикр аст, ки бонувони бомаърифат ватандӯсти ноҳияи Ашт он ҳидоятҳои пешвои муаззами миллатро дастгирӣ намуда, маблағҳои ба сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ намудаи худро баҳри ободии диёр, махсусан бунёди синфхонаҳои иловагӣ, сохта ба истифода додани пули мошингузар, мунфаршкунии роҳҳо масраф намуда истоданд. мо бонувон бояд ифтихор аз миллату аз давлат кунем ва чун тарғибгари асили фарҳанг, тамаддун, либоси миллии худ бошем. зеро зан, модари тоҷик дар ҳама давру замон посдори оину анъанаҳои муқаддаси миллат маҳсуб меёбад. шабонгаҳ низ намои зоҳирии ноҳияи Ашт зебову назаррабо мебошад. кӯчаву маҳаллаҳои ноҳия бо тарҳи муосир ва ҷолиб навсозӣ шуда роҳи асосӣ ва дигар роҳравҳо пурра чароғон гардидааст. пеш аз ҳар як сухан инсон андеша мекунад, ки ӯ кист ва дар куҷо зиндагӣ мекунад ва ин зиндагӣ ба ӯ чӣ медиҳад. мо аз он шодем, аз он ифтихор мекунем, ки тоҷикистон дорем, ватан дорем ва ватани мо соҳиби истиқлол аст. ин соҳиби истиқлолии ватани мо ба осонӣ ба даст наомадааст. чандин садсолаҳо гузашту, мо соҳиби истиқлоли худ гардидем. неъмати бебаҳоест, ки арзиши бекарона дорад. мо аз он шукрона мекунем, ки истиқлол ба мо неъмати бебаҳои озодӣ додааст. дар тоҷикистон ҳама озоданд. касе ки чизе ки орзу кунад ба орзуш мерасад. ҳамин сиёсати оқилонаю одилонае ки пешвои муаззами миллат ба мо ато карданд, ин неъмати бебаҳост. аз ин хотир гуфтаниам, ки ваҳдатсарои миллат, аҳду вафои миллат, пушту панои моед марди худои миллат, хуршеду нур пошед андар самои миллат. ободӣ дар Ашт болои ободист. умед мекунем, ки истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷовидона монад ва наслҳои оянда аз ин боз бештар бархурдор гарданд. барои пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ дар ноҳияи Ашти вилояти Суғ заминаҳои воқеӣ фароҳам оварда шуда, ин гӯшаи зебои диёр аз файзу баракати истиқлоли давлатӣ боз ҳам ободу пешрафта мегардад. сокинони ноҳия дар оянда низ ба корҳои ободонӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, бовар аст, ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар пайи созандагиҳо симои ин ноҳия боз ҳам зебо гардида, бо бунёди корхонаҳои нави саноатӣ барои сокинон ҷойҳои нави корӣ ташкил карда мешавад ва боз ҳам сатҳи некуаҳволии аҳолӣ боло меравад.